ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав омода кардем ки пешкашто мекунем. мошинои майда ҳастанд ва мошинои мусофиркаш ва боркаш ва трактор ва ғайраҳо ҳастанд ки дӯстони азиз беҳади бад арзоне ки пешкаши шумо мегардад. хоб видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментариya нависем ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар корем. мо дар видео оянда мошинои гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира чизе барои реклама дорен, метавонем ки дар номерои имо ватсап роё кунем. мо дар видео оянда реклама мекунем. курс имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 155 сомонӣ. агар имкона дошта бошен, ҳамин видеонавори моро дар имо ватсаптон поделиса кунен. мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва дар комментария нависем фикротон рафтем. Якум мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ имрӯза дӯстони азиз Opel Astra F аст ки дар кузови хачибек соли бароишаш 1997 сол аст. 34 бензини холия, объем мотораш 1.6 литра, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. 4 диска, 4 балони 70% ходовой, салон тоза. мошина фақат мегири ҳай мекунӣ, хай дигар маълумоти пураша дӯстони азиз аз худашон мегирен. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 30,000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад дар назди капот сундар кора гуфтага ба ҳам хотири солош намефурӯшем. кадомтон агар харидори аниқ бошед, рақамҳои ака дар поини видео ҳаста, метавонед ки дигар маълумоти пурра ва сатфоидаша аз худашон гиред. дӯстони азиз, лайкотон намонед ва видеонавори моро поделиса кунед. чӣ мошине ки дар кора нависен мемонем. мегзарем ба дуюми мошини фурӯшӣ. дуюми мошини фурӯшии навбати мо дӯстони азиз мошини мусофиркаша, яъне ки Hyundai Starex соли бароишаш 2001 солае ки 34 тоқа газае. объем мотораш 3 литра, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хубӣ техникӣ қарор дорад. 4 диска, 4 балони миёна ходовой, мошин дар ҳолати корӣ. дигар маълумот дӯстони азиз нестанд, аз худашон мегиранд, нашод ҳуҷҷат ягон чӣ гуфтагӣ нестанд. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ҳисор фурӯхта мешавад бо нархи 27,000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад срочное. хоб рақамошон дар поини видео ҳаста, метавонед дигар маълумоти пураша аз худашон занг зада гирен. марҳамат. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. хоб сеюм мошини фурӯшӣ дӯстони азиз ВАЗ 2107 ҳастае ки маладёжни соли бароишаш 2002 сол аст. 34 бензини холия, газ надорад. объем мотораш 1.6 литри, простой, коробкаш механикае. мошини 4 дискаи хча, 4 балони миёна дорад. ходовой миёна ҳастае. мошин пӯшидагӣ надорад, мегӯяд созае дар пишти хона мондагиае. нашод ҳуҷҷат ягон маълумот нест, аз худашон мегирен. хоб айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 6500 сомонӣ ки бо камтар дига арзонам мекунем мегӯяд. марҳамат, рақамошон дар поини видео ҳаста, метавонед дигар маълумоти пураша аз худашон гирен. агар шумо махали мошинои фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира чизе барои реклама, дар номерои имо ватсап роё кунед. дар видеои оянда дӯстон реклама мемонем. чорум мошини фурӯшӣ. хоб чорум мошини фурӯшии навбати дӯстони азиз Opel Vectra B аст, яъне ки Opel Duty соли бароишаш 1996 сол аст. 34 бензин газ дорад, кор мекунад. хоб объем мотораш 1.6 литри простой аст. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи мотор ҳама тоза ҳаста, мега ягон камбудӣ надорад. 4 балони миёна ходовой ҳаста, 4 дискаи рамашка. мошина фақат мегири ҳай мекунӣ, свети олучагӣ аст дӯстони азиз. хоб айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд фурӯхта мешавад бо нархи 22,000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад срочна мега сум дар корай. хай дӯстон, кадомтон аям территория дар кор бошад, агар наздик бошад ки рафта бинен мошина бо арзон када мехаред. мошини нағзае. рақамошон дар поини видео, маълумоти бештар ва хубтара аз худашон гиред. марҳамат. лайкотон намонед дӯстони азиз. кадомтон агар дар канали мо обуна нашуда бошед, подписата накарда бошед, подписатся кунед ва чӣ мошини дар кора дар комментария нависед, мо албатта ба шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба панҷум трактори фурӯшӣ. панҷум эълон дӯстони азиз трактори фурӯшӣ дорем ки трактор MTZ 80 ҳастае ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мегӯяд соҳибшон фақат мегири ҳай мекунӣ ё ки кор мекунӣ. 4 балонаш қариб ки нав ҳастае, яъне ки состояниш хуба, ягон камбудӣ надорад. ҳамин маълумот додагианд.
хоб айни ҳол қарор дар шаҳри Панҷакет фурӯхта мешавад бо нархи 55,000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад кадоми наличи мехаридани муомилаи хубам мекунем мега арзон мешавад. хоб рақамошон дар поёни видео аст. Кадоме ки мухлиси трактор аст ё ки трактор кади сар кор дорад, ина вариант шумо агар наздик боша рафта бинед ва савдо када харед. марҳамат. шашум мошини фурӯшӣ. хоб шашум мошини фурӯшӣ аст бардон як дига хундаи Starx аст, яъне ки мошини мусофиркаш соли барои шуш 10,000 румай ки сӯзишвориш дизеле. объем мотор 6 литр гуфтага соҳибшон, яъне ки простой аст. хоб коробкаш механикай мошин дар ҳолати хуби техника 4 диска 4 балони 60% дорад. мошин 100% мегири ҳай мекунӣ. айни ҳол қарора дар шаҳри Душанбе дар пойтахт фурӯхта мешавад бо нархи 23,000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад ва вариантҳои алиши ҳам дорад бо Opel hatchback, яъне ки ягон намуд Opel, яъне ки лобои намуд Opel кати алиш ҳам мекунем гуфтага. рақамошон дар поёни видео аст, метавонед дигар маълумоти пурраша аз худашон гиред. марҳамат. ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини фурӯшӣ навбати мошини боркаш аст ки грузовой газели соли барои шуш 10,000 румай ки состояниш дар ҳолати кория мега, заводской бор дорад, заводской диска ҳамаш аз худашай. мошина мегири фақат кор мекуне мега, не ки дар ҳолати миёна, не ки 100% кор мекуна бе ягон камбудӣ. айни ҳол қарора дар шаҳри Хуҷанд фурӯхта мешавад бо нархи 18,000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад дар назди капот. нашуд ҳуҷҷат и чизо ягон маълумот додаги нестанд. агар кадомитон харидор бошед, ина рақамошон дар поёни видео муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва 100% аз худашон гиред. дӯстони азиз, марҳамат. агар шумо мошини боркаш ё ки мошини майда ки хона, замин, квартира, магазин чизе ки барои реклама дошта бошед, метавонед ки дар номарои имо ватсап рӯй кунед, мо ҳам хеле реклама мемонем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯшӣ навбати дӯстони азиз ВАЗ 21 09 ҳастай молодёжни кардага соли барои шуш 1989 солае ки сӯзишвориш бензини холия объем мотораш 1.5 литри простой коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. фақат якта камбуд рафтага кам мотораш дуд мекунам мега камтарак намедонам чӣ хел дӯстони азиз хайхтон мефаҳмед. 4 балони миёна 4 диска радноёш дига ҳамаш хадавой пӯшидаги надорад. мошин 100% мега фақат мегири ҳай мекунӣ. айни ҳол қарора дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 11,000 сомонӣ ки бо арзонам мекунем гуфтага, яъне ки бисёртар арзон мешавад. рақамошон дар поёни видео аст. кадомтон агар ҳамхари мошина дар сар кор доред ки мехарен, метавонед ки дигар маълумоти пурраша аз худашон гирен. марҳамат бошад, навора давом медиҳем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. наҳум мошини фурӯшӣ навбати дӯстони азиз Daewoo Nexia аст ки соли барои шуш 1995 солае. хоб сӯзишвориш бензин газ дорад, ҳар душ кор мекунад. объем мотораш 6 литра коробкаш механикай мошин дар ҳолати кория фақат якта камбудӣ дорад ки кам кор дорам мега танашда намедонам краскаш хестага дӯстони азиз хай ҳамин хел гуфтага хай дигар маълумотша мегирен. мошина ҳуҷҷатош бучидага мега техпаспорт доране ки дига балонош ҳамаш 100% диска писка балонош миёнае. хоб айни ҳол қарора дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 8,000 сомонӣ ки бо камтара дига арзон мекунем гуфтага дигар маълумоти пурраша бо телефон мефаҳмонем. дар сурат маълумай мегане ки ҳам камтара кода дар сурат маълумай гуфтага соҳибшон хайхтон бине бардони азиз. рақамошон дар поёни видео. марҳамат. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. хоб даҳум мошини фурӯшӣ дорем дӯстони азиз ки Opel Astra F-i дар кузофи hatchback свети сафедаш соли барои 1991 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой аст, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дод мега соҳиб мошин соза мега дар ҳолати кория балонош миёна дискои простой дорад дӯстони азиз. хоб дигар маълумот неста ба телефон мефаҳмонам. айни ҳол қарор дод дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 16500 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. мошин 100% мега, яъне ки созае. хай агар ки хоҳед мисол ягонаш ланҷлош ҳам кафидагӣ набуда дар сурат бо сурат гирифта партага дӯстони азиз хитон бинен. мошина мегирен 1000 сомон расход мекунен, шаид исусу алиш мекунен. мошин чотка мешавад ранги 97. рақамошон дар поёни видео ҳастанд. метавонед ки дигар маълумоти пурраша аз худашон гиред. марҳамат.
мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. хоб 11 мошини фурӯшӣ навбати бардору Mercedes Benz C-класс яъне ки сечка соли барои шуш 1995 сола сӯишвориш дизели абиё моторуш 1.9 литри прастоя гуфтага соҳиб шуд 1.9 гуфтага моторша. хоб коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад гуфтага соҳиб шуд яъне ки состояниш зурай светиш серебристай. хоб ҳуҷҷатош то моҳи декабра 4 та диска 4 та баллони қариб нав тонировкааш ҳечи гуфтагӣ нестай. мошин умуман задаги пӯшидагӣ надорад ходовой ҳастай срочно фурӯхта мешавад гуфтагиай. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 35,000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад дар назди Капот. рақамошон дар поёни видео ҳаст. дӯстони азиз метавонед ки дигар маълумоти пурра ва 100% аз худашон гирен. шумо агар ҳамин хел мошини фурӯшӣ дошта бошед ки хона замин квартира барои реклама дар номерои имо ватсап рӯй кунед. дар видеои оянда реклама мемонем. чӣ мошине ки дар комментарий нависед албатта ба шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. 12 мошини фурӯшӣ навбатитон азид Toyota Camry астае ки соли барои шуд 2007 сола мошина нав вагония мега нав овардагӣ астае ки мошин умуман задагӣ нестае мега. хоб сӯзишвориш бензини холия абиё моторш 2.4 литра коробкаш автоматаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад 4 та диска 4 та баллони нав. хоб кондитсионер ва электропакет хай дигар чизо ҳам дорад ки аз худашон мегирем. маълумоташ бисёртар дӯстони азиз. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол дар пойтахт фурӯхта мешавад бо нархи 92,000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад дар назди мошин гуфтага. мошин беҳади бад тоза мега хадам овардам. хай кадомтон агар дар кор бошад агар маълумотиш фаҳмо набошад рақамошон дар поёни наворай метавонед занг занед дигар маълумоти пурраша гирем бардорон. ин буд 12 та мошини фурӯши мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.